салому дуруд. ҳафтаи гузашта ман ба тамошои Сафедара рафтам ва қисм навор кардам. Тамошобин онро хуб қабул кард. Сипос ба якоякатон. Саволҳо оиди чӣ гуна ба Сафедара равем хеле зиёд буд. То ҷое тавонистам навор кардаму ба зери наворҳоям ба комментҳо ҷавоб навиштам. Вале дидам ки ҷавобҳо қонеъкунанда нест. Аз ин рӯ хостам як навори кӯтоҳи дигар омода кунам. Савол: чӣ гуна ба Сафедара равем? Обуначиёни гиромӣ, ба Сафедара рафтан он қадар душвор нест ва маблағи зиёд ҳам лозим нест. Якум роҳаш бо мошини худатон меравед ва дар даромадгоҳи Сафедара ҳар як мошин 10 сомонӣ месупорад. Дуюм роҳаш хеле осон аст. Бо ширкатҳои сайёҳӣ сафар мекунед. Масалан, агар шумо бо нақлиёти ягон ширкат равед, аксарияташон маршрут доранд ки бо маблағи 100 сомонӣ шуморо саҳар соатҳои 8 ба 9 мебаранд ва тахминан соатҳои 3-4 вақти аср ба маркази шаҳр меоранд. Хоҳед бо худ хӯрок баред, агар не аз он ҷо харид карда мехӯред. Дар аввал шумо бояд аз хазина корт харид кунед ва ба кортатон масалан 200, 300 ё 500 сомонӣ мегузаронед ва чӣ қадар маблағашро истифода бурдед, истифода мебаред. Пеш аз хона омадан рафта кортро ба хазина месупореду бақияи маблағатонро мегиред. Хуб, оиди нархномаҳо мегӯям. Масалан, агар калонсолон дар асп савор шаванд 25 сомонӣ арзиш дорад. Хурдсолон бошад бо маблағи 15 сомонӣ дар аспи хурдакак савор шуда як маротиба давр мезананд. Барои ба баландии кӯҳ баромадан аз ду хати танобӣ бояд шумо истифода баред. Ба якумаш 55 сомонӣ пардохт карда ба як қисми он ҷо меравед ва дар ин қисми Сафедара хеле хизматрасониҳои зиёдро мебинед. Агар хоҳед боз ба дуюмаш савор шавед, 55 сомонии дигар пардохт мекунеду ба баландтарин қисми кӯҳ рафта манзараи зебои он ҷоро тамошо мекунед. баъзе таҷҳизот ё либосае ки аз он ҷо иҷора мегиред номбар мекунам. Масалан, як баллонро бо маблағи 60 сомонӣ ба иҷора мегиред ва ба минтақаи сноутюбинг ворид шуда чӣ қадаре хостед яхмолак бозӣ мекунед. Чангак, аниқтараш лижаро бо маблағи 125 сомонӣ, сноуборд бошад 115 сомонӣ, каскад 40 сомонӣ, айнак 40 сомонӣ ба иҷора мегиред, истифода бурда гардонда месупоред. Як намуди бозӣ аст, номаш зиплайн, ки аз як таноб ба таноби дигар гузариш мекунед ва арзишаш 100 сомонӣ аст. Он ҷо меҳмонхонаҳо низ дорад. нархояш гуногун аст. Хулоса ман бо маблағи 100 сомонӣ тариқи яке аз ширкатҳои сайёҳӣ ба Сафедара рафтаму гашта омадам. Ҳамватанони гиромӣ, аз ин рӯ шумо фикр накунед ки ба он ҷо рафтан маблағи зиёд лозим аст. Не, ин тавр нест. Як соли дароз кор мекунем то зиндагӣ кунем. Пас як рӯзи худро бо маблағи хеле кам дар як гӯшаи зебои Тоҷикистон рафта бисёр гуворо гузаронида биёед, то рӯҳу равонии шумо болида гардад. Сафар кардан ҳам ба саломатӣ фоида дорад, чунки асабҳо аз даву този зиндагӣ барои як лаҳза дам мегиранд ва ба фоидаи саломатии шумост. ҳатман аз як гӯшаи зебои Тоҷикистон дидан кунед. Агар не, саҳифаи маро пайгирӣ кунед то ҷойҳои зебои таърихи ватанамонро, таърихи наворҳои ман тамошо кунед.